коршиносон қайд мекунанд ки ҳозир замин аз меъёри муқаррарӣ тезтар чарх мезанад. аз ин рӯ рӯзҳои мо ҳамеша аз 24 соат каме кӯтоҳтаранд. олимон мушоҳида карданд ки замини мо айни замон бо суръати баландтарин дар 50 соли охир чарх мезанад. вақтсанҷони расмии сайёраи мо вориди баҳс шуданд ки оё як сония кам кардани дақиқа барои фаҳмондани ин тағйирот ва баргардонидани ҷараёни дақиқи вақт ба гардиши замин маъно дорад ё не, гузориш дод Daily Star. аз соли 1970 27 сония зиёдатӣ илова карда шуда буд барои ҷуброни чархиши сустари замин. ин ба он алоқаманд аст ки дар муддати 10 солаҳо барои сайёраи мо дар шабонарӯз каме зиёд аз 24 соат лозим буд то гардиши замин таъмин бошад, вале аз соли гузашта боз вазъ дигаргун шуд. рӯзи 19 июли соли 2020 нисбат ба 24 соати пурра 1,104,602 миллисония кӯтоҳ буд. пеш аз он рӯзи кӯтоҳтарин дар соли 2005 буд, аммо дар 12 моҳи охир ин рекорд 28 маротиба шикаста шуд. агар суръати гардиши замин боз ҳам зиёд шавад, эҳтимол дорад ки сонияи манфӣ лозим шавад, вале ҳозир барои чунин натиҷагирӣ барвақттар аст. иттилоъ дод Daily Star аз забони яке аз кормандони лабораторияи миллии физикӣ. қарори ниҳоӣ дар конфронси умумиҷаҳонии радиоалоқа дар соли 2023 қабул карда мешавад.